грандиозный акция рафтест духтарако қафо намонед нигоҳ кунед ман шумода чӣ ёфтум двойкои фасон халатои хушрӯ нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯчаяне бамбукои оригинал 200 сомона халато акция шудага 130 сомона 130 сомон марамад ина касседа дар кора размерошон аз 46 то 52 ҳастай оверсайсай марамад метавонен биёен аз наздик бинен ҳамқа хушрӯира бинен и ваёшон айку сангчошона бинен чӣ хел мустаҳкамай марамад расветкора бинен чӣ хел хушрӯчаяе арусако духтарако биёен 7 расветкаи хушрӯ дора касе ки омада наметона марамад рақамашон аст дар рӯи экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза шашум қатор яди короткиш духтаро марҳамат омада аз наздик бинен ҷои комронгӯя нишонтон метиҳам ва духтарако як нуқтаи савдо ёфтам бовар мекунед ира бинед чӣ хел чизакои хушрӯ доранд аксияи грандиозне рафтеста ина платьёи фасон двойкачо куртко чизе ки мебинен аксия кардагиан 130 сомон ина иҷода бу тройкоям 130 сомон иёра бинен охи болопӯшои фасон ҳар он чизе ки ҳастай грандиозне аксия 130 сомон ма рақамашона мемонам дар рӯи экран марамад муроҷиат кунен доставка дорена рақамашона мемонам доставка дар кор боша марамад муроҷиат доставкатон мекунанд бинен курткаҳои хушрӯ безрукавка ҳар он чизе ки мебинен 130 сомон шудагай бовар мекунед бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза мешавад яди каротки шашум қатор марамад биёен аз наздик бинед курткачиҳора хушрӯгиша диден қисми болора биненда духтаро чӣ хел курткаҳои фасони 350 сма 400 смаян 130 сомон шудагай ина бурд мекунен ҳатман биёен хушрӯгии двойкара диден духтаро фасоне ҳастай ки марамад ина касседа дар корай нархошон аксия шудагай 130 сомон бовар мекунен 130 сомон грандиозни супер аксия рафтестай марамад касседа дар корай духтаро биёен бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза шашум қатор яди каротки духтаро иҷода бу дига чизошунам астай ҳамаш 130 сомонияй ина киртапочаян ва ё ира бинен чӣ хел хушрӯчаяне мана 130 сомон 6 та расветка дора ина бу ванклифтои хушрӯ доранд хулас чизе ки мебинен 130 сомонай арзон кардагиан духтарако и шанса айдаст натен ва диден духтаро ай пеш ки омаден боз ҳам скидка мештай ягон сум бу арзон мештай и шанса айдаст натен ҳатман анами нуқтаи савдо омада харидорӣ кунен духтаро касе платьягир буд аксия рафтеста нигоҳ кунен инаминамуд платьячои фасона 130 сомон кардагиан хулас ҳамин нуқтаи савдода ҳар он чизе ки мебинен 130 сомонӣ шудагиай ҳамқа хушрӯи буруш духтаро як бурак биёенда халатам астай двойкаям курткаям хулас чизе ки мегирен бо ҳамашон размер катиян ина марамад грандиозни аксия рафтестай успед кунен барои савдо мегирен барои хитон мегирен биёен 130 сомонӣ бо касе ки аз наздик меомадай ин нархҳо бо ягон сум арзон мешудай ҳатман омада хабар гирен бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза шашум қатор